маълумотро дар бораи падарам аз расонаҳои хабарӣ гирифта истодам. Мисол модарам баромад карданд ки дафъаи охире ки ба об хӯрданд пайҳам шиканҷа мешудааст, ҳатто доруҳояшро намедоданд. Мисол шиканҷа мекарданд то зидди раёсати ҳизб, зидди раиси ҳизб сухан кунад. Шиканҷаҳо мисол чанд намуд мешаванд. Шиканҷа мисол бо мушту лағат, шиканҷа мисол хӯрокашро намедиҳанд, доруҳояшро намедиҳанд, мисол матраси хобе ки меравад онро ҳам намедиҳанд. То як моҳ пештар омадӣ аз Тоҷикистон ё аз берун аз Тоҷикистон ва то он замон оё худат ба ӯ вохӯрда будӣ? Ман охирон бор ростӣ 3 сол қабл бо падарам вохӯрда будам. Вақтҳои охир танҳо модарам, бибиям ё додари хурдиам бо падарам мехӯрд. Ман охирон бор 3 сол пештар вохӯрда будам. Иҷоза надоштӣ ё? Вақте ки номи маро ҳам менавистанд, ба ман иҷозаи дар омадан дода намешуд. Чаро сабабашро мегуфтанд? Сабабаш ки мисол танҳо 2 калон дар омада метавонад, 2 хурд тамом.